салом дӯстон, эпохаи баъди Месси Барселона оғоз шуд ва мутаассифона он барои каталониё чандон хуш нест. Дар оғози мавсим онҳо ба мушкилоти дигар рӯбарӯ шуданд. Дар ин нашр ин ва чанд хабари дигарро манзуратон мегардонем. дар ягон ҷо баъз рӯшинед мо бошад сар мекунем. 13 август барои мухлисони футбол ид аст. Якбора се топ лигаҳои аврупоӣ Ла Лига, Бундеслига ва албатта Премер Лига оғоз мегарданд. Дар аввалин давр моро якчанд топ рақобатҳо интизор аст. Барои бозам ҷолибтар кардани тамошои ин бозиҳо, дӯстони мо аз 1x ба ҳамаи онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Агар шумо то ҳол дар 1x регистратсия накарда бошед, пас баръакс бурд кардед, зеро ба ҳама обуначиёни нав дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСА то $100 бонус медиҳанд. Имкониятро аз даст надиҳед. Ccылкаи бози дар комментарияи ин видео. нигоҳ накарда ба он ки Месси дар Барса бозӣ намекунад ва гӯё дигар ягон мушкилоти дигар мавҷуд нест, Ла Лига ба Барселона иҷозаи қайди бозингарони навро намедиҳад. Ҳамин тариқ Мемфис Депай, Эмерсон Роял, Эрик Гарсия ва Серхио Агюэро наметавонанд дар бозии аввали чемпионат муқобили Реал Сосидад ширкат кунанд. Куман ба он умед мебандад ки ақаллан ҳамватани худ Депайро қайди ном кардан имкон мешавад, аммо барои қайди бозингарон Барселонаро зарур аст ки ақаллан як бозингари худро фурӯшад. Яке аз чунин бозингарон ин Миралим Пианиш мебошад ки бар тибқи хабарҳо бояд ба Ювентус ба иҷора равад. Пианиш зидди ба иҷора рафтан ба клуби дӯстдоштаи худ нест. Ӯ ҳатто ба паст кардани маоши худ розӣ шудааст. Бо эҳтимоли зиёд то оғози чемпионат ҷонибҳо ба мувофиқа мерасанд ва бозингари боснягӣ ба Турин бармегардад. Зиёда аз ин Барселона мехоҳад ки ҳарчи зудтар аз Самюэл Умтити ки соҳиби яке аз маошҳои баланд буда нисфи карьераи худро дар лазарети Барса пушти сар кард, халос шавад. Бархе аз дастаҳои Лига Яки Фаронса ба ӯ мароғ зоҳир карданд, аммо ин ҳанӯз дар пораи як овоза асту бас. Дар ҳамин маврид роҳбарияти клуб кӯшиш доранд бо ҳамаи бозингарон дар бораи паст кардани маоши онҳо суҳбат дошта бошанд, зеро ҳатто дар чунин маврид Барселона наметавонад ки бозингарони навро қайд бигирад ва хело дар ҳолати бади иқтисодӣ қарор дорад. Ин ҳама мероси Хосе Бартомео мебошад ки дили мухлисони Барсаро реш мекунад. Президенти клуби Реал Флорентино Пересро барои рафтани Месси аз Барса гунаҳгор мекунанд. гӯё ӯ ба роҳбарияти Барса дар бораи қабул кардани шартнома миёни Ла Лига ва СВС фишор оварда бошад. худи Перес чунин айбдоркуниҳоро бепоя хонда мегӯяд ки умуман чунин корро тасаввур кардан мушкил аст. ӯ мегӯяд ин комилан нодуруст аст. дар нисбати гуфтаҳои собиқ узви шӯрои директорони Барса Жоан Лопес ки гуфтааст ман бо директори генералии Барселона Ферран Ривертер сахт ошноӣ дорам, гуфтаниям ки ман дар умрам ҳамагӣ ду маротиб бо ӯ вохӯрдам. Чи охирина шанбеи гузашта буд ки ӯ дар вохӯрии Лапорта ва Анели ҳузур дошт ки он вақт аллакай Месси аз Барселона рафта буд. Бисёр бад мешуд агар маълум шавад ки Лапорта ҳамагӣ як пиёда дар бозии Перес мебошад, ҳарчанд ки ман ба ин кам боварӣ дорам. Албатта таъсири бобои Перес дар футболи Испания хело калон аст, аммо ба гуфти ӯ гапо Лапортам бачаи ҷайра нест. дар шартномаи Ла Лига ва СВС албатта норӯшаниҳо зиёданд, аммо гап танҳо сари ин нест. Бе ин ҳам қонунгузориҳои Испания намегузоранд ки як корманд аз ҳаққи маоши худ камтар пул гирад. Месси ҳатто маоши худро то 50% кам кард, аммо он ҳам ба дарди касе нахӯр ва барои ҳамин дар гумон аст ки ин ҷо Переси бечора даст дошта бошад. ПСЖ дар тӯли камтар аз 1 соат бештар аз 250,000 футболкаи Мессиро фурӯхт. баъди он ки ПСЖ расман аз қайди ном гаштани Месси эълон кард, дар сомонаи расмии клуб як саҳифаи махсусеро дар ин бора кушод. Месси албатта хело чеҳраи шинохта аст, аммо чунин ҳангомаву дағдағаро худи ӯ интизор набуд. чунончи гуфтем дар 60 дақиқа шайхҳои араб 250,000 футболкаи рақами 30-ро фурӯхтанд. акнун биёед як маротиб ба мағозаи интернетии клуб дохил мегардем ва мебинем ки ин либосҳои варзишӣ чӣ арзиш доранд. ман ин нархномаро дар сайти расмии клуби ПСЖ дидам ва барои шортик ва пироҳани Месси каму ғам не 160 евро бояд дод. акнун ин рақамро ба 250,000 зарб мезанем ки 40 миллионро ташкил мекунад. ПСЖ дар камтар аз 1 соат 40 миллион аз фурӯши футболкаи Месси ба даст овард. ана инро таъсири Месси ба иқтисодиёти клуб мегӯянд. тасаввур кардед ки дар камтар аз 1 соат ПСЖ қариб маоши солонаи Мессиро ба даст овард, аммо чун ба рақамҳо даст задем, мехостам як чиз дигарро ҳам ёдовар шавам ки танҳо гузариши Месси ба ПСЖ дар 1 соат бештар ҳамоҳангӣ гирифт аз он ки гузариши Роналдо ба Ювентус дар 3 сол. бозингари аргентинӣ 198,000 ретвит ва 500,000 лайк гирифт ки чунин натиҷаро бозингари португалӣ дар 3 сол орзу кардаам наметавонад, зеро гузариши Роналдо 84,000 ретвит ва 140,000 лайкро дар бар мегирад.
серхио рамос яке аз нафароне ба шумор меравад ки мессиро барои гузаштан ба ПСЖ бовар мекунонид. албатта тасаввур кардан мушкил аст ки ду рақиби сарсахте ки дар Ла-Лига бо ҳам рақобат мекарданд акнун бо ҳам бозӣ мекунанд. хушомади Месси навиштааст Рамос. Месси ҳам дар ҷавоб аз ӯ миннатдорӣ кардааст. дар идома Месси гуфтааст ки ман хеле хушбахтам ки карьераи нави худро оғоз мекунам ва мекушам ҳар рӯз чизеро барои худ биомӯзам. мо бесаброна интизори баромадани ин ҳардуро ба майдон мебошем. аммо Рамос ҳанӯз ҷароҳат дорад ва ба қарибӣ баромадани ӯ ба майдон дар гумон аст. аммо Месси мехоҳад ки дар бозии наздик бо Страсбург ба майдон ояд. аммо ситоди мураббиён ба ин назаранд ки Лео ҳанӯз пурра омодаи ба майдон омадан нест ва бояд чанд муддати дигар тамрин кунад. яъне яке аз бузургтарин бозингари олам омодаи ба аутсайдери чемпионат бозӣ карда нест. мо ба ин мавзӯъ даст намезанем. бигзор инро ситоди мураббиёни ПСЖ ҳал кунанд. нақши Мессиро дар Барселона акнун Мемфис Депай бозӣ мекунад. бозингари голландӣ бо гузариши худ ба Барселона дастаро дар рӯ ба рӯи мушкилии дигар монд. инҷо гап сари вазъияти иқтисодӣ намеравад. ҳарчанд ки бо рафтани Месси нилонориҳо қариб 300 миллион евро аз даст медиҳанд. аҷиб ин аст ки Роналд Куман киро капитани даста интихоб мекунад. ман ба Гризман овоз медодам, зеро бозингари фаронсавӣ ҳини бозӣ дар Атлетико дар миёнаи майдон нақши калидиро бозӣ мекард. албатта доштани чунин як бартарӣ маънои онро надорад ки ман ҳаққам, аммо ба ҳар сурат бачаҳо бо кӯмаки технологияи нав ақли сунӣ маълум карданд ки дар нақши капитани нави даста Мемфис Депай рост меояд. зеро аз рӯи ташхиси ин технология Депай агар 100% вақти бозӣ медошт, пас метавонист 14 гол зада 7-8 асист кунад. намедонам аз куҷо ин технология чунин рақамҳоро мегирад, аммо Депай дар Фаронса нишондодҳои аз ин ҳам зиёдтар дошт. дар ҷои дуюм Серхио Агюэро меистад. ба гуфти технология ақли сунъӣ Агюэро чунин нишондодро дар 60 дақиқаи вақти бозӣ ба даст меорад. хулас ин шайтон технология чунин мешуморад ки Депай ҳамаи шансҳоро барои ҷойгузини Месси будан дорад. дар ҳақиқат дар даврони омодагии даста ба мавсим Депай худро хело беҳтар нишон дод ва дар ин кор танҳо барои ӯ барор мехоҳем. дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо. хеле ки медонед мо тӯли як сол мешавад ки бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба хотири яксолагии ширкат Азия Маркет дар ҳама доруҳои худ 50% скидка карданд. доруҳои Азия Маркет гиёҳӣ ва оригинал буда барои ҳамаи бемориҳо кӯмак мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, риши мӯи сар барорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯҳ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. барои ҳамин худи ҳозир ба номероҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва имкониятро аз даст надиҳед.